рӯзи саиди ҷумъа ба шумо муборак бошад. рӯзи ҷумъа аст, ҳама фасон либоси тоза ороста ба самти масоҷид равон мешавем. аммо чанд қоидаҳои хурдака ки ҳаст ки риояшон намекунем. онҳое ки дар атрофи масоҷид ҳастанд, наздик ҳастанд, бо мошин мераванд, қатҳои кӯчаро пур мекунанд, дигарҳо гузашта наметавонанд. ин як. ҳоло он ҷое ки устод мегуфт ки агар сабобияти пиёдаравии намозро ба шумо мегуфтам, шояд агар почак намедоштед, бо дастонатон ғеҷоғеҷ мерафтед. тасаввур кунед, ҳар як қадами рост як савоб мегирем ва ҳар як қадами чап як гуноҳро медиҳем. ин қадар хубиро кӣ барои шумо мекунад? дӯстон, бовар бикунед, чанд қадаре дур бошад, ҳамин қадар фоидааш барои шумо аст. як қадами рост як савоб мегиред ва қадами чап як гуноҳро пок месозад Парвардигор. ва ҳамин берунҳо ҳам мегиранд, дохили масҷид холӣ мемонад. мавзӯи дуюм аст. ҳар мардум дар дохили масҷид интизор мешавад то касе пайдо бишавад, гӯяд ки пеш гузар, сафро рост кун, ин кун. яъне ки доимо мо интизор мешавем касе ба мо бигӯяд ки мо ҳамонро кунем, то он даме ки ин ҳам яке аз қоидаи хурдакакаш аст. бояд радҳои пешро, қаторҳои пешро пеш пур кунем. дохил пеш холӣ аст, бениҳоят ҷо зиёд аст, пушт пур аст ва дигар пеши мардум баҳонаҷӯӣ мегӯяд ки ҷо нест. дар ҳамин кӯчаҳоро маҳкам мекунанд. мардум ҳамин гуна намоз меравад, гӯё ки ҳамин ба ҷое ки намехоҳӣ, ҳамин ба зурӣ оварда мондиш ки ҳамин куҷо як сарак шинам, лабак шинам, ҳамин ки омин гӯям, хеста парида равам, ҳамин якум парида равам. ин баъд ба забони дароз мегӯем ки мо дӯст медорем Парвардигорро, хонаи Парвардигор аст, ё ки мегӯянд ки хай кор доранд ё чизи дигар. кордорҳо монеъ нест, аммо бисёр ҳама хел ҳастанд, ҳамин ки омин ки карданд дигар ҳама. хонаи падар модар меравем, агар ки ҳамин муомиларо кунем чӣ гуна аст, шумо ин тарф фаҳмонам баъд мефаҳмед. равем даҳно лабаки дар нишинем, гӯем ки ҳозир ман кай ҳамин падар модарро бинам баромада равам, нам дида баромада равам. вақте ки дар хонаи падару модар ягон чорабинӣ мешавад ё чизи дигар, фарзандҳо кӯшиш мекунанд як рӯзу ду рӯз пешакӣ бираванд, ба он хотир ки дар паҳлӯ бошанд дигари дигар. раз шумо дӯстдори худо бошеду чӣ кар, шумо бояд пештар биёед, ҷой бигиред, гӯш кунед. бори дигар рӯзи саиди ҷумъа ба шумо муборак бошад. беҳтарин рӯз аст. ин рӯзро дар борааш соатҳо гап занем, боз камӣ мекунад. ба ин хотир ин рӯзҳоро аз даст надиҳед. барои онҳое ки бо як лилак доимо меҷанганд, кӯшиш кунед ки панҷа кунед, бо мушт биҷангед, на танҳо ҷумъа. шуморо дӯст медорам. худоҳофиз. خواهم رضای تو جانم فدا